салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. барномаро ба таъсиси ҷоми ҷаҳонии футбол миёни бошгоҳҳо мебахшем. таъсиси як чемпионати футболии дигар ҷомеаи ҷаҳонии футболро барпои хезонд ва баҳсу ҷанҷолҳои зиёдеро ба миён овард. ҳоло ки дар Арабистони Саудӣ барои баргузории финали ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо омодагӣ мебинанд, ФИФА пай як лоиҳаи нав дар арсаи футбол кор мекунад. ин лоиҳа ном дорад ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо дар формати нав. ин чӣ хел чемпионат мешавад? ҳозир бароятон мефаҳмонам. агар тибқи регламенти Федератсияи ҷаҳонии футбол марҳилаи муқаддамотии ин мусобиқа соли 2025 оғоз гардад, пас бо ваъдаи раҳбарияти ФИФА ин мусобиқа барои аввалин бор дар Амрико сурат мегирад. ин ба он хотир будааст ки Амрико барои баргузории лоиҳа нисбати дигарон хубтар омода аст ва кафолати 100% гузаронидани онро аллакай пешниҳод намудааст. дуюм, ин як таҷрибае барои Амрико мешавад, чун онҳо дар арафаи гузаронидани чемпионати ҷаҳонии футбол 2026 қарор доранд. ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо аз рӯи регламенти ФИФА бояд дар Амрико аз 15 июн то 16 июли соли 2025, яъне қариб таи як моҳ баргузор шавад. мисли мусобиқаи ҷоми ҷаҳон қариб ки ягон фарқият нест. 32 бошгоҳ аз тамоми қитъаҳо ба ҳам меоянд ва миёни худ мубориза мебаранд. дастаҳо ба 8 гурӯҳ ҷудо мешаванд ва аз ҳар гурӯҳ ду дастаи натиҷаи хуб дошта ба марҳилаи плей-офф меравад. аз қитъаи Аврупо 12 даста, аз Амрикои ҷанубӣ 6 даста, аз қитъаҳои Африқо, Осиё ва Конкакаф 4 дастаи иштирок хоҳанд кард. азбаски ягон мусобиқаи интихобӣ баргузор нахоҳад шуд, ФИФА меъёрҳоеро муайян кардааст ки мувофиқи он интихоби дастаҳо сурат мегирад. нишондиҳандаҳои фаъолияти бошгоҳҳои ҳамаи конфедератсияҳо дар чемпионатҳои қитъавӣ дар даври 4 сола, яъне аз соли 2021 то соли 2025 ба инобат гирифта мешаванд. ғолибон рохҳатҳоро вобаста ба фаъолияти 4 сола ба таври автоматӣ мегиранд, вале боқимонда аз рӯи рейтинги қитъавӣ интихоб карда мешаванд. барои Аврупо танҳо натиҷаҳо дар Лигаи чемпионҳо ба инобат гирифта мешавад ва методологияи ҳисоб барои рохҳат чунин хоҳад буд: 2 хол барои ғалаба дар бозиҳои Лигаи чемпионҳо, 1 хол барои мусовӣ, 4 хол барои баромадан ба марҳилаи гурӯҳӣ, 5 хол барои баромадан ба марҳилаи яккашниҳоӣ ва 1 холи дигар барои гузаштан ба ҳар як марҳилаи минбаъда. меъёри муҳими дигар дар ин мусобиқа метавонад аз як кишвар ҳадди ақал 2 даста бошад. дигар аз ин зиёдаш мумкин нест. ин ба истиснои он аст ки агар дар давраи 4 сола ғолиби Лигаи чемпионҳо 4 даста аз як кишвар бошанд. фақат дар ҳамин ҳолат мешавад аз як чемпионат 4 даста ба мусобиқаи ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо равад. аз 32 дастае ки бояд дар аввалин мусобиқа иштирок намоянд, аллакай 19 тоаш маълум аст. аз УЕФА ба ин мусобиқа роҳ ёфтаанд дастаҳои Челси, ғолиби Лигаи чемпионҳои соли 2020-2021, Реал Мадриди Испания, ғолиби Лигаи қаҳрамонҳои 2021-2022, Манчестер Сити аз Англия, ғолиби Лигаи чемпионҳо 2022 ва 2023, инчунин ба ин шомил мешавад ғолиби Лигаи чемпионҳои соли 2023-24. ҳамчунин дастаҳои дигар аз беҳтарин дастаҳо дар рейтинги 4 солаи УЕФА аз ҷои аввал то 8-ум интихоб шудаанд ва ҳоло то соли 2025 бидуни ягон шубҳа 5 бошгоҳаш ба таври 100% маълуманд ки инҳо Бавария, ПСЖ, Интер, Порту ва Бенфика мебошанд. дар ин баробар довталабони 3 ҷои дигар Барселона, Атлетико Мадрид, Ювентус, Наполи, Латсио, Лейпциг, Борусияи Дортмунд ва Редбул Залцбург хоҳанд буд ки бояд то соли 2025 дар ин рейтинг мавқеи худро устувор намоянд. аз Конмебол бошад Палмейраси Бразилия барандаи ҷоми Либертадорес 2021, Фламенгои Бразилия барандаи ҷоми Либертадорес 2022, Флуминенсе Бразилия барандаи ҷоми Либертадорес 2023, барандаи ҷоми Либертадорес 2024. беҳтарин даста дар рейтинги 4 солаи Конмебол ба фарқ аз рейтинги дастаҳои аврупоӣ аз қитъаҳои дигар фақат як дастаи мавқеи аввал ба чемпионат роҳ меёбанд. аз ин рӯ агар то соли оянда раддабандӣ тағйир наёбад, пас ин шояд дастаи Ривер Плейт бошад.
дуюм дастаи беҳтарин дар рейтинги чорсолаи конмебол ки то он вақт иваз мешавад роҳ меёбад. аз мусобиқаи конфедератсияи футболи осиё дастаи алҳилоли арабистони саудӣ ғолиби лигаи қаҳрамонҳои осиё 2021, урава ред даймондси ҷопон ғолиби лигаи қаҳрамонҳои осиё 2022, дар ин баробар ғолиби лигаи қаҳрамонҳои осиё 2023-24 ва беҳтарин даста дар рейтинги чорсолаи АФК ба ин мусобиқа ҳаққи роҳёбӣ доранд. аз конфедератсияи футболи африқо бошад дастаи Ал-Аҳлии Миср ғолиби лигаи қаҳрамонҳои конфедератсияи футболи африқо 2020-21 ва 2022-23, дастаи Видад аз мамлакати Марокаш ғолиби лигаи қаҳрамонҳои конфедератсияи футболи африқо 2021-22, ғолиби лигаи қаҳрамонҳои конфедератсияи футболи африқо 2023-24, беҳтарин даста дар рейтинги чорсолаи конфедератсияи футболи африқо аллакай шомили иштирокчиёни мусобиқа ҳастанд. аммо ин мусобиқа ба қавле дар дохили худ аммо вале лекини зиёд дорад. лигаҳои футболӣ нисбати ин лоиҳа бар зидди фифа муттаҳид шуданд. онҳо мегӯянд касе бо онҳо машварат накардааст. FIF Pro анектараш Федератсияи байналмилалии Ассотсиатсияҳои футболбозони касбӣ як ниҳоди ҷаҳонӣ ки беш аз 65,000 бозингарро намояндагӣ мекунад, бо нашри як баёния фифаро дар он муттаҳам кард ки саломатии рӯҳӣ ва ҷисмонии футболбозонро ба назар намегиранд ва ин зидди қоидаҳои футболӣ аст, зеро мусобиқаи нав вақти истироҳати футболбозонро коҳиш медиҳад. FIF Pro нишон дод ки як қатор бозингарон дар мавсими 2024-2025 метавонад зиёда аз 80 бозӣ барои бошгоҳҳо ва тимҳои миллии худ анҷом диҳанд ва ин аллакай аз меъёри ҳозира 10% зиёдтар аст. илова бар ин тибқи стандартҳо бозингарон бояд дар мавсими истироҳат 28 рӯз истироҳат кунанд ва бо назардошти зидчии тақвим ҳам дар чемпионатҳои бошгоҳӣ ва ҳам дар тимҳои миллӣ бояд истироҳати онҳо ба назар гирифта шавад. хулас ин хулосаи фифа дар доираи ақл мувофиқат намекунад, иброз намудааст намояндаи Федератсияи байналмилалии Ассотсиатсияҳои футболбозони касбӣ. ҳамчунин Daily Mail хабар дод ки Премер-лигаи Англия низ ба фифа шикояти расмӣ кардааст ва аз ҷониби форуми лигаи ҷаҳонӣ ки 44 лигаи пешқадами дохилии ҷаҳон аз ҷумла Ла Лига, Серияи А ва Бундеслигаро намояндагӣ мекунад, имзо гирифтааст. Арсен Венгер ки ҳоло вазифаи раҳбари рушди ҷаҳонии фифа мебошад, ба андешаи лигаҳои футболӣ розӣ нест ва чунин андеша дорад. ин мусобиқа дар 4 сол як маротиба баргузор мешавад ва албатта дар давоми мусобиқа ва баъд аз он як давраи истироҳат хоҳад буд. аммо таи 20 соли охир некӯаҳволии бозингарон ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. ба ғизо, пешрафти технологияҳои тиббӣ ва ба раванди барқароршавӣ аз ҷароҳат нигаред, таъсири мусбати мусобиқа ба бошгоҳҳо бузург хоҳад буд. он ташаккули дастаҳои саросари ҷаҳонро афзоиш медиҳад ки ба рушд ва рақобат мусоидат мекунад. мо дар Аврупо хушбахтем, аммо муҳим аст ки мо футболро воқеан ҷаҳонӣ кунем ва ҷоми ҷаҳонии нав ба дигар бошгоҳҳо имкон медиҳад ки пешрафт кунанд, гуфтааст Арсен Венгер. хулас тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ атрофи як мусобиқаи наве ки дар 4 сол як маротиба сурат мегирад ҷангу баҳсу муноқиша карда гаштаанд. дӯстони азиз, як эълон барои нафароне ки кӯдакони хурдсол доранд ва барои сардиҳои зимистон ҳоло барои онҳо либосҳои гарму хуб нагирифтаанд. ҳоло ман як силкаи инстаграмро дар ҷои комментария мемонам ва шумо даромада хабар бигиред. ин саҳифа ном дорад Turkish Mariam Tiji. бовар кунед либосҳои беҳтарин аз брендҳои ҷаҳонӣ ва фирмаҳои туркӣ ва аз ҳама муҳим бо нархҳои дастрас доранд. ҳатто то 80 ва 100 сомон метавонед либосҳои беҳтаринро барои дӯстроякони худ бигиред. аз ҳама муҳимаш ин ки дар тамоми гӯшаҳои Тоҷикистон доставка доранд ва ба қавле як бало карда ба хонаатон мерасонанд. маслиҳат ҳам ҳамин хел аст ки касе аз номи мо гап мезанад чанд фоиз арзон карда мешавад. бачаҳое ки бо либосҳои кӯдакона ниёз надоранд, дастгириашон нисбати мо ҳамин қадар ки ба саҳифаи ҳамин апа обуна шавед. агар ҳамин рӯз 1000 нафар ба ҳамин инстаграм обуна шаванд, донед ки кӯдакони Фирдавси хурсанд либосакҳои хушрӯ мепӯшанд. я дастгирӣ. мегӯям дар мамлакати Туркия филми машҳури русии Слова пацана муд шудааст чӣ? чанд вақти охир футболи Туркия ба майдони рақобатҳои UFC монанд шудааст. дигар ба фикрам ҳеҷ кас довариро ба гардан намегирад.
дирӯз футболбозон боз бинӣ як довари дигарро шикастанд ва дар ҳамин вақту соат дар ҷои дигар футболбозони як дастаи дигар дар вақти бозӣ қаҳр карда аз майдон рафтанд. аввал аз бинишиканҳо сар мекунем. дар Туркия бозингарон дар бозии лигаи ҳавоскорон бинии доварро шикастанд. футболбозони Кумчатишспор ҳангоми бозии лигаи ҳавоскорони футболи Туркия бо Сизре Деклеспор ба довар ҳамла карданд. дар ин бора Айкири дар шабакаҳои иҷтимоӣ X хабар додааст. гуфта мешавад ки дар ин ҳамла футболбозони Кумчатишспор бинии довари майдонро шикастанд ва ба футболи доғдоршудаи Туркия хати сиёҳи дигар кашиданд. ёдовар мешавем ки қаблан президенти дастаи Анкарагуҷу Фарук Коҷа баъд аз бозии чемпионати Туркия бо Ризеспор довар Халил Умуд Меллерро зарба зад. гузашта аз ин дар латтукуби довар на танҳо раиси даста, балки намояндагони даста низ ширкат доштанд. баъдан президенти бошгоҳро полис боздошт кард ва дере нагузашта ӯ узр пурсид ва истеъфо дод. дар чемпионати асосии Туркия бошад ҳамин гуна як воқеаи аҷиби дигар сар зад. президенти дастаи Истанбулспор пас аз голи Трабзонспор футболбозони дастаашро аз майдон берун намуд. ба ӯ хулосаи довар писанд наёмадааст ва ба сифати эътироз ӯ аз идомаи бозӣ даст кашиду бозингаронро гирифта рафт. президенти Истанбулспор дар бозии даври 17-уми Суперлигаи Туркия бо Трабзонспор бозингаронашро ба далели норозигӣ ба қарори довар Али Шансаланд аз майдон берун кард. бозӣ дар дақиқаи 74 бо ҳисоби 2-1 ба нафи Трабзонспор дар ҳоле қатъ шуд ки Эртуғрул Доған ва дигар намояндагони бошгоҳ ба сифати норозигӣ ба майдон баромаданд ва футболбозони худро маҷбур карданд ки майдонро тарк намоянд. баъдан футболбозони ҳарду даста ва доварон майдонро тарк карданд. бозингарони Истанбулспор кӯшиш карданд ки Эртуғрул Доғанро водор созанд ки ба ин роҳ бозиро қатъ накунад. ҳимоятгар Саймон Дели ҳатто дар назди президенти бошгоҳи худ ба зону зада гуфт ки биёед бозиро идома диҳем, вале президент ба гапи ӯ гӯш надод ва ҳамин тавр бозӣ қатъ гардид. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.